расман моҳорибаи рейтингӣ дар вазни 57 килограмм байни якум рақами рейтинг Дэвисон Фигередо бо рекорди 21.3 ва нуҳум рақами рейтинг Манел Капе бо рекорди 18.6 рӯзи 8 июл дар турнири UFC 290. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. шахсон ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорем ва намедонем ки ба ки муроҷиат кунем, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин номерҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон Теҷа гап занед. топови ҷангори вазни нимёнаи UFC Колби Ковингтон дар моҳорибаи Конор Макгрегор ва Майкл Чендлер прогнози худро дод. ма фикр мекунам ки Конор Чендлерро шикаст медиҳад. Чендлер аллакай тамом кардааст. медонен, ӯ ҳатто дар ташкилоте ки сатҳаш аз UFC пасттар аст на он қадар муваффақ буд. ӯ дар моҳориба зидди ҳар гуна ҷангорони паст шикаст хӯрдагӣ аст ки бо баъзеи онҳо ма тамрин кардагиём. ма фикр мекунам ки Чендлер тамом кардааст. вақти ӯ аллакай ба анҷом расидагӣ аст. аз ҳамин сабаб ин моҳорибаи хуб барои Конор Макгрегор аст. Конор ба моҳориба баромада ӯро ба монанди чанг барбод медиҳад. ма ҳис карда истодам ки Макгрегор дар ин моҳориба ғолиб мешавад, гуфтааст Ковингтон. хотиррасон мекунем ки то ҳол маълум нест ки моҳорибаи Конор Макгрегор ва Майкл Чендлер кай ва дар куҷо баргузор мегардад. айни замон ҳар дуи онҳо мураббиҳои шоу The Ultimate Fighter буда ин шоуро пеш бурда истоданд. дӯстон, шумо бо прогнози додаи Колби Ковингтон розӣ ҳастед ё ба фикри шумо Чендлер Макгрегорро манъ карда метавонад? метавонед фикротонро нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи UFC дар вазни миёна Роберт Уитакер айни замон зидди Ҳамзат Чимаев нияти ҷангидан надорад ва сабабашро гуфт. Чимаев дар рейтинги вазни миёна нест. ба ман ин гуна корҳо писанд нестанд. вақте ки ҷангваро бенавбат ба болои рейтинг баромадан мехоҳанд. рейтингро беҳуда сохтагӣ нестанд ку. ман бо ҷангварони топ 5 ҷангидан мехоҳам, чунки онҳо беҳтарин аз беҳтаринҳоянд ва онҳо ин чизро сазоворанд. онҳо роҳи дарозро тай карда ба қулаи баландии рейтинги вазни мо баромадаанд ва ин корро кардан хеле душвор аст, чунки барои ба болои рейтинг баромадан ту бояд ки ҳамаи рақибони худро шикаст диҳӣ. ин системаи ММА аст ва мо бояд ки ин чизро эҳтиром кунем, гуфтааст Уитакер. бояд гуфт ки аз рӯи овозаҳо рақиби навбатии Ҳамзат Чимаев Павло Коста мешавад ва моҳорибаи онҳо метавонад ки рӯзи 21 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 294 баргузор гардад. мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес гуфт ки Ҳабиб Нурмагомедов дар ғалабаи Ислам Махачев дар моҳориба зидди Волкановский шубҳа дошт. пеш аз моҳориба Ҳабиб ба ман занг зада гуфт ки устод, ман аз ин моҳориба каме хавотирам, чунки Волкановский дар ҳақиқат ҷангвари сахт аст ва ман барои Ислам каме дар хавотирам. ман ба ӯ дар ҷавоб гуфтам ки ҳамааш хуб аст, мо дар ин моҳориба ғолиб мешавем. ман намедонам ки ин моҳориба чӣ қадар осон ё ин ки душвор мешавад, аммо ман боварӣ дорам ки мо дастболо мешавем. ман ба ӯ гуфтам ки туро хуб мефаҳмам Ҳабиб, аммо хавотир нашав, мо ғолиб мешавем ва дар натиҷа ин моҳорибаи вазнинтарин шуд, гуфтааст Мендес. бале дӯстон, дар ҳақиқат ин моҳориба аз ҳама моҳорибаи вазнин дар карьераи Ислам Махачев шуд ва ин моҳорибаи наздик буд. президенти UFC Дана Вайт ба мухлисон ва журналистое ки моҳорибаи Алекс Перейраро зидди чемпиони вазни ним вазнин Ҷамал Хил дидан мехоҳанд ҷавоб дода чунин суханҳо гуфт. шумо дарҳол Перейраро дар моҳорибаи унвонӣ дидан мехоҳед, аммо ӯ бояд ки ягон ҷангварро шикаст диҳад то ин ки дар рӯйхати довталабон дохил шавад. ӯ бояд ки ба вазни ним вазнин баромада ягон ҷангвари ҳақиқии вазни ним вазнинро шикаст диҳад. ана оиди чӣ ҳозир мо фикр карда истодаем. мо ба ӯ рақиби арзанда кофта истодаем, гуфтааст Вайт. хотиррасон мекунем ки баъди мағлубият дар моҳориба зидди Исраил Адесаня, Алекс Перейра расман хабар дод ки ба вазни ним вазнин мебарояд. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.